ассалому алайкум дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ дар шумо бошад, дар ватсап суратоша видеоша рӯй кунен, дар ютуб, тиктоки, инстаграм, дар якчанд сайтҳои ютуби реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар ватсап муроҷиат бикунем бародар азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунанд. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд, аввалаш худованд бурда сох саломат бармегардонанд. марҳамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. BMW GC солиш 2017 4 камерага объем мотор D дизель техосмотр солона танировкаш моҳи ноябр буд меша балнош дар ҳолати хуб марҳамат ба устодтон биёен ба дилпири санҷи харидорӣ кунед парктроникош аст види ақиб мошин марҳамат бардаро нархи мошин бардаро 275 000 сомон плёнкаи сиёҳ кашидаga мошин рангиш сафеде бинем бардаро климат контроли ақиб ҳаст сиденьё ромбик 4 дар бесключёвый доступ даш слепых зон боковой бетмен боковой ҷамъ меша памяти сидения лифт сидения обогрев руль мультируль дутарафа липсток дора монитор бардаро обогрев охлаждения сидения жестам дора бардаро ҷойстик автоход старстоп автостоп бибинем бардаро круиз контроль полоса капак дашти полоса пробегша нишон метиҳем 245 000 километр баъд проекция дора автостоп дора нархи мошин бародаро 275 000 сомон лайка фаромӯш накунед ба саҳифаи мо обуна шавед Toyota Camry 6 солиш 2018 объем мотори мошин 356 силиндра сборкаи Европа нигоҳ кунед бардаро се қоша мошин як даст гаштагия бардаро парктроникош аст балнош дар ҳолати хуб бесключовой доступ дора марҳамат бардаро види ақиб мошин объем мотор 356 силиндра задни камера дорад ду гӯштила ҳолати салонша нишон метиҳем марҳамат сафед трёхкомпонент бисмиллоҳи раҳмони раҳим парда дора ҳолати дилини салон бибинем бардаро лифт сидения обогрев сидения мультимедиа контроль меша климат контроль задни шторка тоза бесключовой доступ боковой ҷамъ меша лифт сидения мультирули дутарафа круиз контроль 256 000 километр пробегаш мебел дора бардаро обогрев сидения старстоп климат контроль монитори калон акустикаи мошин JBL бародаро нархи мошина 275 000 сомон мегӯям марҳамат биёен ба устодтон бинен санҷен харидорӣ кунед Toyota Avalon объем мотори мошин 356 силиндра солиш 2011 ду моҳа нигоҳ кунем бардаро танировкаш солона балонош дар ҳолати хуб объем 356 силиндра комплектация лимитед люк дора марҳамат ба устодтон биёен ба дилпири санҷен харидорӣ кунед задни камераш аст 118 000 сомон мегӯям бардаро камтарак муомила дора мотор коробкаш 100% мегӯям ҳолати салонша нишон метиҳем бисмиллоҳи раҳмони раҳим сафед трёхкомпонент салон кожа поликшхол дора 4 дар бесключовой доступ обогрев боковой памяти сидения лифт сидения винкоди мошин бардаро мультирули дутарафа круиз контроль 231 000 мил пробеги мошин старстоп акустика JBL климат контроль обогрев охлаждения ҳаст бародаро нархи мошин 118 000 сомон
лайкро фаромӯш накунед ва саҳифа обуна шавед. Honda CR-V авиамотори мошин Д, сборкаи Европа, солаш 2007. нигоҳ кунед бардаро. таъмировка техасмотори мошин солона 10 рӯз пеш кардагиам. утилизатсия дора. марамат бардаро ва устодтон биёен ба дилпарӣ бисанҷен харидорӣ кунед. сборкаи Европа. види ақиб мошин. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. ҳолати пешаш. марамат ба усто биёен ба дилпарӣ санҷен харидорӣ кунед. мултирули дутарафа 212 000 км пробеги мошин. автомат. климат контроль дора. баъд обогрев сиденияам дошта. бародаро 98 000 сомон нархи мошин меган. ҳуҷҷатҳош солона. марамат биёен ба устодтон бинед санҷен харидорӣ кунед. лайка фаромӯш. Hyundai Grandeo солаш 2014 техпаспорт дора. номерош падарка. авиамотори мошин D4 баллонош дар ҳолати алишкинӣ. нигоҳ кунед бардаро. бесключҳои доступ дора. панорама дора. види ақиб мошин. задни камера ҳаст, парктроникош ҳаст. ба устодтон биёен ба дилпарӣ бисанҷен харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. бардаро ҳолати салонош хушрӯ. климат контроль, обогрев сидений, бесключевой доступ, панорама, боковой ҷамъ меша, лифт сидения, память сидения, мультирули дутарафа, обогрев руль, 162 000 км пробегаш, старт-стоп, климат контроль, обогрев охлаждений, монитор ҳамаш ҳаст. нархи мошин бардаро 109 000 сомон. марамат биёен ба устодтон бинед санҷен харидорӣ кунед. Lexus RX 400 солаш 2008 2 моҳа. нигоҳ кунед бардаро. сборкаи Америка. люк дора. баллонош дар ҳолати хуб. навам мегем хато намекунем. види ақиби мошин. задни камера дора. марамат ба усто биёен ба дилпарӣ бисанҷен харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. мокри асфалт. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. бубинем бардаро. салон кожа. монитор дора. салон сиёҳи баъд бародаро. память сидения, лифт сидения, винкод бардаро. мультирули дутарафа, круиз контроль. 238 000 мил пробеги мошина. чорведаи бардаро. климат контроль дора. обогрев сидений ҳаст. нархи мошин бардаро 135 000 сомон. марамат биёен ба устодтон санҷен харидорӣ кунед. маълумоти пурраро бо телефони айсоҳиби мошин гиред. салому алайкум бародаро. марамат. Opel Vectra B 95 сол. мотор 1.616. гази бензин. коробкаш механика. мошин утилизатсия дора дӯстони азиз. 2 моҳа ҳуҷҷат дора. аккумулятори нав, ходовоиш навай. краскаш чотка, хушроакай. яъне ки краска талаб нест бачаҳо азиз. ҳолати мошин беҳтарин. баллонои пеш навай. қафош 50-60% бачаҳо азиз. ин ҳамин мошин. срочно фурӯшӣ. конкретно харидор бошед агар савдо мешавад. 33 000 сомон савдои соз дора. ина мошинча бачаҳо. мотор 16. яъне ки камбудӣ умуман надора.
ходовойш тупча ҳай. Инами ҳолат, ина мошин. Ина дохили мошин. Мошина хушру тамошо кунен. Баъде ки харидор бошен занг занен бачаҳо. Просто так нороҳат накунен. Серьёзно харидоро занг занен, савдо мешава бо. 33000 сомонӣ дар ноҳияи Восе бачаҳо. Ина мошинча. Системаи музикаш просто бомба. Хушру мехонад. Аккумулятор хай гуфтем нав. Ина обшивкош. Ина дохили мошин. Ина қафош. Инами ҳолат. Мошин хар боши биёй пеш бин. Савдои соз карда мешава бачаҳо азиз. Умуман ягон ҷош мақсад даридагию варидкардагию пусидагӣ хел ҷош нест. 95-ум сол объёмниш кадагӣ анхчон. Ина мошин. Ина марамат. Кадомид мехарӣ? Рақимода зангза. Иншоалло савдои соз карда мешава. Toyota Camry 4. Объем мотори мошин 2.5 гибрид. Японка. Нигоҳ кунем бардало. Тонировка техосмотраш 4 моҳи дигар мондагӣ. Утилизатсия дора. Балнош дар ҳолати хуб. Бесключовой доступиш аст. Марамат бардало. Ба устодтон биёед. Баъд илпири бисанҷед, харидорӣ кунед. Видеоархив мошин. Задни камераш аст. ҳолати салонашро нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. Бесключовой доступ. Боковой ҷамъ мешавад. Мултирули яктарафа, старт-стоп, круиз контроль. Ина бардaro ҳолати даланаш. Нархи мошин бардаро 145000 сомон нархи мошин, 4 моҳ тонировка, 4 моҳ техосмотр, утилизатсия. Toyota Camry 2. Комплектатсияи мошин SK. Объем мотори мошин 2.5. Солиш 2011. Нигоҳ кунем бардаро. Балнош дар ҳолати хуб. Тонировка техосмотраш моҳи август буд мешавад. Танаш тозак бардаро. Видеоархив мошин. Задни камераш аст. Ду гулуштиля. SK тоза. Объем 2.5. ҳолати салонашро нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. бибинем бардаро. Баъд потолок сиёҳ. Лифт сидения, винкод, мультирул, круиз контроль, 145000 пробеги мошин, старт-стоп, монитори Android, кондиционери ях. Бародаро, нархи мошин 127000 сомон. Лайкро фаромӯш накунед ба саҳифаи мо. Lexus ES 300 гибрид. Соли мошин 2015. Сборкаи Корея. Нигоҳ кунем бардаро. Парктроник дора. Люк дора. 4 балонаш дар ҳолати хуб. Марамат бардаро. Ба усто биёед, баъд илпири бисанҷед, харидорӣ кунед. 4 дар бесключовой доступ. Видеоархив мошин. Задни камераш аст. Марамат бардаро. мошинчаро биёед, бисанҷед, махлубтон шид бигиред. Нархша 195000 сомон мегам. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. 2015 Корея. Салон кожа, полик чиқол дора. Лифт сидения 2015. Боковой ҷамъ мешавад. Мултирули дутарафа, круиз контроль. 160000 километр пробег дошт. Ҷостик бародаро. Се режим вождения, обогрев охлаждения, старт-стоп, климат контроль, монитораш аст. нархи мошин 195000 сомон. Марамат биёед, ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед.
лайкро фаромӯш накунед. Toyota Camry 4 авиомотори мошин 2.5 солаш 2014. нигоҳ кунем бардаро. ҳуҷҷатҳои мошин солона. балнош дар ҳолати хуб. марамат ба устодтон биёен ба дилпурӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. Безключевой доступ дора. Тонировкаи 50% дора. Утилизатсия техосмотр солона. бардаро видео архив мошин. задни камераш ҳаст. марамат ба устод биёен ба дилпурӣ санҷен, харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. салон бардаро кожа. Безключевой доступ. Боковой ҷамъ меша. Лифт сидения. Мультирули яктарафа. 170,000 км пробегаш. Круиз контроль, старт-стоп. Монитор бардаро торпеда. торпедаи Camry 4.5. Климат контроль ҳаст. нархи мошин 161,000 сомон. марамат биёед ба устодтон бинен, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш. Mercedes-Benz E-класс 212 кузов. авиомотор 3.5 силиндра. нигоҳ кунем бардаро. дораса Алии додармон бераҳмона хушурро стайлингиш кадай. 4 баллони нав. Тонировка агар қатъи техосмотрша бигин. ин ҳамин рӯз 1-2 соат пеш кардиам. нигоҳ кунем бардаро. видео архив мошин. обвеси AMG парктроникош аст. марамат ба устодтон биёен, ба дилпурӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. вихлопам дора. бародаро бо мошинча ДВД. баллона навиша десен. ҳолати салонша нишон медиҳем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. салон кожа. цвети аслиш сиёҳа, плёнкаи фасон кашидагиам. боковой карбон. лифт сидения, памяти сидения, акустика Harman Kardon. бардаро винкоди мошин. мультирули дутарафа, липсток, круиз контроль. 153,000 км пробег. ду режим вождения, ҷойстик, климат контроль, обогрев сидений. камбудиш бардаро як лабовое Алии додармон падарка лабовое нав мекунад. нархи мошин 135,000 сомон. лайка фаромӯш накунед. электромобил Ion S Plus. солаш 2023-02. нигоҳ кунем бардаро. 360 градус камера. запас ход 510. 4 баллонаш дар ҳолати хуб. безключевой доступ дора. панорамаш ҳаст. марамат бардаро. ба устодтон омада ба дилпурии мошинчара санҷен, харидорӣ кунед. задни камера ҳаст. парктроникои мошин ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. бардаро ҳолати салони мошин. полик чехол дора. панорамаша десен. безключевой доступ аст. лифт сидения дора. датчик движений, мультирули дутарафа. 12,000 км пробегаш. монитораш ҳаст. ҳолати диронша десен. режим вожденӣ дора. бародаро нархи электромобил 135,000 сомон. марамат успед кунед, харидорӣ кунед. ҳуҷҷатҳои мошин боша солона. утилизатсия Opel Astra G. авиомотори мошин 1.6 инжектор. нигоҳ кунем бардаро. бензин, газ. солаш 2003. нархи 69,000 сомон. 4 баллони нав дора. марамат бардаро. ба устодтон биёен, ба дилпурӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. видео архив мошин. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. мультирули дутарафа. 215,000 км пробегаш. бардаро кондитсионер дора. бензин, газ, панцколесо, механика.
объеми 1.6 инжектор меган. нархи мошина 69000 сомон меган. лайкҳоро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед.